алейкум дӯстони азиз, созед назарин саломатиё хубай духтарако боз раз продажа омадай. Хостам шумо да навор карда нишон дидем. Ина марама духтарако беҳад качествошо нағзай. Барои савдо мегирем, барои хутун мегирем 5 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қаторай. Ина так пушоям 5 сомони ай нигоҳ кунен. Мана ёям 5 сомон ай так пушои поён боло, баъд ана так пушои поёнам 5 сомон. Нигоҳ кунен. Туриш аст, пахтагиш аст, бамбукиш аст, чи модели дар корайтона. Ин амҷа пачкаян 5 сомони. Марамат касе барои савдо мегира, барои хутон мегирен, ҳатман нависеншона. Имконияти омадан надошта бошен, пас нависеншона доставкатон мекунанд. Инчунин комплектои хушро овардагиян. Нигоҳ кунен, комплектошон беҳад бисёрай, моделошон хеле хушрӯай духтарако 28 сомон. Инами комплекти фасон 28 сомон. Ина диден расветкоша моделоша, модел бисёр дора. Шумо нависеншона бо сурат мепартоянтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Ана ин тарафа нигоҳ кунен духтаро, пиньярои фасон, пижамои хушрӯ, ина такпушои хушрӯ ҳама намуд новинка омадагай дар. салом бонувони азиз, имрӯз маоши худро аз компанияи бонуфузи Фабелек ба даст овардам. шумо мехоҳед ки мисли ман дар хона нишаста соҳиби инчунин маош шавед ва соҳиби ҷойи кори хуб бошед. пас марҳамат ҳамроҳи мо кору фаъолият кунед. бонувони азиз, дар ширкати Фабелек кор кардан на он қадар душвор аст. танҳо корро аз худ кардан дар кор ва корро омӯхтантон дар кор меҳри худатонро мондан дар кор, яъне дӯст доштантон дар кор. агар шумо кори худро дӯст доред, инчунин маошое ки дар даст ман дорам шумодам насиб хоҳад гашт. бонувони азиз, ҳар як зан мехоҳад ки зиндагии худ яъне хубтару беҳтар бошад. яъне дар хона нишаста мо ҳам маоши хуба даст орему, ҳам фарзандони хурдсоли худро нигоҳубин кунем, тарбияти нағз диҳем, яъне ба воя расонем фарзандони худамонро. пас марҳамат, шумо метавонед ки дар ширкати бонуфузи Фабелек ҳамроҳи мо кору фаъолият кунед. бонувони азиз, касоне ки дар ширкати Фабелек ҳамроҳи мо кору фаъолият мекунанд, дар командаи мо директор мебурояд, инчунин ангуштарини тилло аз тарафи мо тӯҳфа дода мешавад. пас касоне ки мехоҳанд ки кору фаъолият карда ва маоши хуб, ҷойи кори хуб ба даст оранд, инчунин тӯҳфа ҳам насибашон гардад, шитобед. дар командаи худамон ҳар яктаи шуморо интизор ҳастем. нами 12 дарвозаи Корвон 9 қатор аз ҷама тез навор мекунам, медонанд подписчикои мо ки чӣ қадр борои хушрӯ доранд. ина марамат пачка кати анамха такпушои фасон. ино ай чанд сум сар мешава? аз 15 сомон сар мешава духтарако нархошон ки сифатои хубанд. ина бо бинависеншона сурат мепартоянтона тамошо карда интихоб кунед. ино чанд сум буданд? ино размерои майдаш 45 сомон ай, большмеркош 50 сомон. нигоҳ кунен модело чӣ қадр бисёранд. мана беҳад модел бисёр доранд. ина чӣ фасоне дар корай тона чӣ модели дар корай бо метавонед нависеншона сурат мепартоянд интихоб кунед. айно чанд суманд? ина 140 сомон. хеле турдора касе пристава буд духтаро чанд тарас бетка овардиян 140 сомон. ина двойкои фасон 6 сомон, 6 сомон двойка. ана баъд бо ҳастайне хеле двойко ё чанд сомон? тройка 70 сомон. ам барби унам кабу чанд сомон? ана кабута нигоҳ кунен, барби 70 сомон. ҳозир ай пеш ма бо мегирим шумода нишон метам чӣ хеле ай духтарако. инами барбияй ҳамое ки ҳозир кабуча нишон додем ку диден, ин хеле брук доштай майчниян муллои макан брук доштай, футболка дора, баъдан хеле шортик дора, расветка беҳад бисёр дора. ина кадом расветкаи дар корайтона ҳаст духтарако. ина нигоҳ кунед расветкош марамат 70 сомон. дига моделошам ҳаст, ана бо дига фасоношам ҳаст. ина қисми боло чанд сомон? тройка, четвёрка? четвёрка ая 130 сомон. нигоҳ кунед четвёрка ласай. ана қисми боло чи байнанги 130 сом. ина ёям 130 сомон. ана узарча диден двойкай 70 сомон. ана бо 100 сомона дора. хулас беҳад бисёрай. унав тигр чанд сомон? унав тигри поён як двойка ая. нигоҳ кунед ласай материалыш баяй
110 сомон двойка. Беҳад хушрӯ. Хулас биёин духтарако. Инҷа да бо пинюару пижама як галай дигай. Мана ҳам қафасонош бо бисёрай. Ино чанд сомон? Мана ино размери калон. Ино 100 сом. Ино чи? Инаи 70 сомонай чанд расветка дора двойка. Аҷоиб хушрӯ духтарако, пушаймон намешавен. Ҳатман омада тамошо кунен. Як бор дигар иҷара ма такрор мекунам ки бозори Корвонай тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Мана нигоҳ кунен. Чӣ хел двойкаи хушрӯ дора. И двойкотон чанд сомиян? Мана двойка иҷада ай 28 сомон сар мешава. Инош боша 50 сомаша диден. Леки двойкаи 28 сомонаи ҳам дора, 45 сомонаи ҳам дора. Хулас ҳамаи нархҳо ҳастай. Инаиё чанд сомон? 60 сомон. Хе костюмчико ҳар чӣ доранд духтарако. Метавонен бо нависеншона. Ина размери калон чандай двойка? Якта мондай. 90 сомон буда, я якта мондай размери калон. Хулас духтарако ина бинед. Ина ё ба омадагиан духтарако 90 сомон ҳамаи расветкош омадай. Иша бинен и 70 сомон. Ҳам хенижни билё бисёр омадагиан духтаро бори навда. Агар имконияти омадан дошта бошен, ина биёен бо хутон ай пеш тамошо кунен. Барои савдо мегирен, барои хутон мегирен, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Леки агар омада натонед, нависен чун доставкатон мекунам. Сурат мепартоятонай хоҳарак, баъд доставкатон мекунам. Тамошобина нигоҳ кунен. Инамин намуд ва ё омадагиай костюмчико 50 сомония. Бодико 50 сомони. Мана чанд моделай 50 сомон. Марамат бо омада хутон ай пеш тамошо кунен. Дӯстони азиз, як нуқтаи савдора ма шумода боз ҳам тавсия метим. Бовар кунедам ка такпушои арзон доранд. Ина чин намуд нижни билё дар кораи шумода метавонед аз ин нуқтаи савдо бо нархи арзон харидорӣ кунед. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор. Марамат бинед. Ина хе двойкаи фасон омадай 120 сомона. Ина хели двойка омадай. Рӯзои наздик ҳамаи расветкош мебиомадай. Нигоҳ кунед. 120 сомон. Иёшама и тигрша диде. Ина ёшам 120 сомон. Модель беҳад бисёр дора. Метавонед бо нависен сурат мепартоян. Иям ҳам нархая 120 сомон. Духтарако, рақамошон ҳаст дар рӯи экран, нависеншона. Боз шумо да сурат мепартоян, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Моделҳоро бинен чӣ хел бисёрай. Ана баъд ина хеле костюмчико дора. Ино 50 сомони. Кадомиша мегирем 50 сомона. Ина моделҳоро бинен 50 сомони.